зани дарозумртарини Тоҷикистонро медонед? Сомонаи ҷон матлабе ва видеоеро нашр кард, ки дар бораи зани дарозумри кишвар қисса мекунад. Фотима Саидова яке аз занони дарозумри тоҷик мебошад. ӯ 20 январ 110 сола шуд ва шояд ягона дарозумртарин зан дар Тоҷикистон бошад. Фотима Салимова 20 январи соли 1913 дар ҷамоати деҳоти Саидмӯмин Раҳимови ноҳияи Тимурмаликӣ вилояти Хатлон таваллуд шудааст. ӯ дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии қишлоқ фаъолият намудааст. Фотима собиқаи беш аз 40 солаи корӣ дорад. Ин зан соҳиби 3 фарзанд, 20 набера ва 75 абера буда писари калонияш аз олам чашм пӯшидааст. Писари дуюмаш Қарабой Гулаев 73 сола мебошад. ба гуфти писараш онҳо аслан 4 фарзанд буданд ва як нафарашон фавтидааст. модарашон Фотима Салимова ҳар саи фарзандонро хонанда соҳиби маълумот гардонидааст. ҳамаи наберагон ва абераҳои ин зан ҳар рӯз ба хабаргирии ӯ меоянд. фарзанда калон кардагӣ, хайна маро хонандагӣ, чорташа якташ сеташа маълумоти олӣ дорад, якташа вақтишта авара шуда мурдагиаю, дигошам зинда. ҳозирам амҷа зиндогонӣ мекунем. ин хонада бачаҳо неваро ҳамашон ҳастанд, хабар мегирам. Қарабой Гулаев мегӯяд, ки барои хабаргирии модар ҳамсояҳои дуру наздик ва мардуми дигар деҳа омада дуои нек мегиранд. Фотима Салимова айни ҳол худро бардам эҳсос мекунад ва ҳама рӯза рӯи ҳавлӣ мебарояд. бинобар сабаби сардии шадид фарзандон иҷозат намедиҳанд, ки аз хона берун шавад. ҳоло модар дар иҳотаи фарзандон ва наздикон умр ба сар мебарад ва давлати пирӣ меронад.